салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзани саломати хубай духтараку. Бисёр хоҳиш кардем ки боз ҳам ипек навор гирен. Ҳозир ки сезони ипек шидагиай медонен қимат шид нархош. Лекин машмода ҳамун нархи пешина ина ипеки фасон ёфтум. Сангош набинен чихе хушрай сангборонай беҳад хушрӯ задагиай сангош. Ҳаминора ҳозир 400-500 кам нафурухта истиян. Лекин марамат шумода барои подписчикои ман 350 сомон. Рақамашон аст дар экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Дар ва как доставкатон мекунанд. Ира бинен охи чихе хушрӯчаян. Беҳад фасонакан. Мана ҳичи намешан гарантияшкати мана бинен ина ирангам хушрӯа. Аҷоибот ҳамаи ҳами ипеко каддомеша мегирен 350 сомон штагиай духтарако. Гила бинен охи чихе гили хушрӯай ва бо рангоша намеген. ҳам рангош фасонай, ҳам гилш беҳад хушрӯай. Инаиш бо аллакай дига гилай майда гилшай диден. Духтарако аҳамиятен, ҳами сангоша я бур аҳамиятен. Чихе сангои оригинали хушрӯ задагиай. Мана малина цветаш, мана сангои тоза шишагӣ, сангои фасони хушрӯ. Духтаро доставка доранд фақат ино. Метавонанд муроҷиат кунен дар ва как шумо дар доставка мекунанд. Рақамашон ҳаст дар экран. Ана гилам гили фасонай диден. Санга нигоҳ кунен, санги аҷоибот хушрӯ. Купра ипека, мана купра ипек. Мана гила бинен, санга бинен. Духтаро занҷабил гилака бисёр пурсида буден, на бо ҳастай. Баъд гили майда. И цветаш қа хушрӯай, расветко, ҳамаш расветкои фасон духтаро. тамошобинои ино ипекои қиматӣ ина чихе фаҳмидаистен 700 сомона ипек будай. Ҳозир ки як таи мондагиай нархшона ҳаминора нархи ҳами кардагиан. Марамат ина бо ина намудшамастай. Иям сангош беҳад хушрӯ задагиай. Мана ира бинен. Ира бинен охи чихе хушрӯчаяй духтаро. Ҳам цветаш, ҳам сангош, ҳам гилш. Хулас беҳтаринай. Баъд инчунин вайша бинен духтаро. Мана ипекои фасони қиматӣ 350 сомон. Ёям ятай мондагиай, айнай чи? Ина барои модаротон туҳфа мегирен, барои ид мегирен, марҳамат вариантои беҳтарин или ё ки барои савдо мегирен. Оптовиш бо арзон мешавад тамошобино. Ина касоне ки оптови мегиранд марамат муроҷиат кунен. Бо нархи оптовира мефаҳмонанд, дархост кунен, дар ва как доставка мекунанд. Ранго ҳамаш чихеле дидестен, рангои фасонай. Қайгил хушрӯа. Иам қиматӣ буда? Игла бинен духтаро чихе хушрӯа бисёриё мекофтан игла. Марамат инам ҳозир аксия дафтидагиай. Нархаш нархи беҳтарин. Баъд анай аловакам хушрӯай духтаро бинен. Диден чихе фасонай. Ай дига цветаш нест? Рангча бинен. Тёмна серияй духтаро. Сангчоошон нам хеле кабуд. Санги хамелеон. Ваяй сваровски шишаги тоза. Ҳамаи расветкош ҳаста ина нигоҳ кунен. ҳами чизое ки мо нишон додастем диден чихе фасон хушрӯ. Ва ира бинен духтаро фасона кам мондагиай. Яктаи детаи мондагиай расчётото набигирен. Ина ишам, мана ишам яктаи детаи мондагиай. Барои ҳавай агар гирифтанӣ бошен духтаро чандта дархост кунен, як ҳаму ёфтагитона доставка мекунен. нигоҳ кунен чихе хушрӯ. ҳамаша кадомеша мегирен 350 сомон. Як бор дигар такрор кунем, як либосаш 350 сомон штагиай.